салом алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Бобочони 88, Бобочони БЗ склад амонсора рӯй кадай. Ма айту мебинам Бобочони 88 коро коройта аст. Боро ки ту гуфтагӣ ҳасти ки кадом точки ки зидди ма гап зана, ӯ бояд депортатсия шавад. Бобочони 88 сар айдунин склад чанд видео дусти ма даст. Ман паҳн мекунам. Номард ту ҳастӣ ки имрӯз мардума депортатсия кардесӣ. Мо айту мебинем Бобочони 88. Марг ба твори ҷавонмарда. Марг. Продажни одам ҳастӣ. Ту бази Бобочони 88. Коройта аст. Склад ту роӣ кардӣ Бобочони 88. қасам ба имонам коройта аст. Марг ба твори ҷавонмарда. Марг. Биз Бобочони БЗ.